Салом духтарои хушрӯ, салом апаҳо, салом хоҳаро. Ана имрӯз мо қаттии шумо анам хеле киртара медузем. Ина киртаи духтари ма духтамаш нигаҳаш кунем упазировать мекуна. Киртаи мо сонсаклёшай, киртаи оддӣ. Ина нигоҳ кунед. Камзулча дора то иҷара, баъд айҷаш гирифтагем секунҷа пора карда поёнша кушод кардем. Камтар калтагӣ кард. Ман поёнашда лави доманашда парпарак мондум. Остинош дар ости гап нарасид. Мана пешакаш простой складка, ай дарун аптачка надора. Ами киртаи детски чи осонӣ дора духтушки. Ҳами пора кардам дар байни гӯё ки ҳами 1 соат духтам, барои ки сразу готовиша пора мекунем. Я медузен. Мерка надора, ҷои кашолшавӣ бари кашол пушти қафо пеш мера намера хеле надора. Барои ҳамин духтаро камтар осонтаракай духташ. Аҳамияте чихе хушрӯ меомада. Ама камка кушодтар пора кардагим духтарам дар ости гап. Қарби чени мани кена. Хе кушодак бубоша хубтара. Мана ҷоша бинед кушодтара. Бо меша дар ҳамиҷаш банд кунем. Ай қафо меша нихе банд қатиям бандемша. Ама камака ками гирбишини ат натонин ками кардак. На духтари мада бинед чихе зебида, чихе хушрӯ духтар ба нози мада чихе хушрӯак зебида. Ина ҳозир ман духча дар шумо нишон метим духтаро. Ина чихеле ки духтаро гуфтам, ина 3 метр материал. Паплиан да ош тар кардам. 270 шид. Бари худаш аввал диққат кардам, бояд бурга диққат 4 қат кардам. Камзулчаша гирифтам 32 сантиметр дурозӣ камзулча. Гардана 7 сантиметр мондум. Обхват грудира 22. Гарданака майда мекашем. Китфа 9. Таи кашаш 18 сантиметр. Обхват груди анхе монда мекашем айроси авай. Поён бо камтар тангтар. Бо обхвата 22 монде, миёна мисол 20 мемонен. Камтар секунҷа шакл мебия. Ман рости гап камтар хеле ростарш ки бридум. Барои қа чиш вытичка мондум ай поён то болора. Поён камтар тангтар шид. Метонем сразу майда кунем, бе вытичка ҳам мешава. даҳани киртара тайёр мекунем. Даҳани киртаи мо ина миёнам 40 сантиметр. Иҷара бо духтум майдатар мешава. Вақте ки вытичка мондум. Гарлавинка надора. баъд ана бо аз як қисми дигаш мегирем. Ани хе секунҷа та мекунем ранги рӯймол, чтоб 4 кунҷа шава. 4 кунҷаи туғри шид. 4 кунҷара боз нахе 3 кунҷа ранги рӯймолои калонай ку 3 кунҷа та мекунем. Бо як борга аймобан қайд мекунем. аввал миёна мегирем духтаро. камтар ғам метия, барои ки и тарвузагиш қатия ғам метия. Барои қа бо диққат боше. Вақти шуштанда камакак лавои паплин ёзидагӣ буд. Барои қа камтар такниш мада қин шид. баъд метонем ки айболо ина ҳози ма расшод ма айболо 30 сантиметр гирифтам. хе полукрукаш метонем ҳамҷора майдатар монем. 30 нева 20 бимонен. расшоти миёнтона бигирем. инҷа ҷои миёнай. ман инҷа рости гап камакак ҳоз калонтар пора кардам. дута вытичка мемонам. агар чанқа майда пора карде буд росттар омадан мегира. ама тарӯзи 63 мо 63 кашидан мегирам. поён полукруг мешава. инам хел духтарако ай баре ки ай остин зиёдӣ кард ай поёни юбка ҳамора остин пора мекунам. экономтар да барое ки эзорам хушрӯб ромад. вақте ки 3 кунҷагира бирдем ку кунҷакаш холӣ омад ку ана ҳамора остин пора кардем. ана эзора эзор тайёрш ҳамин ҳозираш да айма ҳамҷа ровна 1 метр мондак. 1 метр 97 сантиметр монд. тайёри эзор 87-ай. хай расшотона гирен ҷои такни ҷои резина гирен 4 сантиметри. миёна 21 сантиметр мондум. шов сиденияра 25 мондум барое ки боло мепӯшад духтари ма эзора.
ана гирди объёми мани ляшки пора 25 мондум. Поча тангакак. Бо мегум ку чӣ хеле ки шумода мақсад духтарчатона бинӣ, хоҳарчатона бинӣ, чанка фарбияк боша кушодак монад. Эзор кушод биёд чӣ кор намекунад духтаро. Айван борикак омад. Инак як бора и киртара ман 10 бор хеста мисол ранги чӣ киртои пештара нишон медодум 10 бор хеста утикада наме. Як бора тайёр мекунам. Остинора тагша медузум. Эзорам ҳамин хел. Ана ки ҳозир ман бридестам и 4 сантиметр барои мағзи даҳани кирта. Яташ камӣ мекард барои ин як бора дута бридам гирдо ба гирд. И аптачка надора, и гарлавинам надора. Парпарака ки часпондем рост чӣ мекунем ша гирдо ба гирд мағзӣ медавонем. Эзорам ҳамин хел лавоша медузем. Як бора шовсидаем мечаспонем, ҷои резина мечаспонем. Ана гирбишин барои парпарак 8 сантиметр 4 сантиметр қат кунем, 4 сантиметр меғалтам. Када утюгш мекунему, баъд як хати рост медавонем. Пешакда флизелин мечаспонем. Диден ама дар аптачка неиҷада просто хидшда флизелин мечаспонем, ҳамқа ки чени даҳани кирта гирен. Даҳани киртаи мо 13, ман 14 мондум, барое ки и қат намехӯраку. И ҳами гатовуш 13, шумо 14 мемонед. Мағзи ҷои хидшда меиста. 1 сантиметра медорем, бо мешава 13. Мобайна ёфтем, ай мобайн ду тарафа ширинаи обхват ширинаи синара меёбем, анхи дута витичкои майдаак медузем. Ай пешу пушт. Ёра барои ёфтан ман ҳарча утюқати ҳозир меёбам ки ҳардуш як хел биёянд. утюқати пай мемонам. Як бора ҳамаша тайёр карда мошинада рафта сразу мечаспонам. Барое ки ман тайёрша пора кардагиам. Мана баъде ки парпарака утюг кардим диқада бо як борга риштақати мустаҳкам медузем, ба парпарак мекунем ки ғам натия, пасту баланд нашава. Меша ки аввал тайёрам кунен, баъд часпонен. Осона ихе камтар қийтарака. Метавонем ки сразу аввал парпарака тайёр кунем, баъд сразу давоненша. Ана инҷа ҳозир ман байни гирдака ёфтагиам, то байна як тараф мебиём, бо аз байн и тараф қат мекунам. Аллакай бо дуюм тарафша, што парпарако ҳамаш як тараф набиёянд. Ай мобайн уже и тарафаш бо дига мерава. Якдигари шонда нигоҳ мекунам, биге мешава. Ана ки вутичкора медузем. Ай рӯи ҳамун пай мондагиётон. Ай пешу пуш ҳарча медузед тайёр мекунен, утюг мекунен. Ана ки китфора мечаспонем. Аҳамият додеси ман гарлавина начаспондум, надора, барое ки мағзӣ медавонемша. Кӯдак да чӣ дар кори аптачка ё ки гарлавина гарма. Ман ҳамин хел часпондем, даруна оверлок задем, анахи гирд дак шуд. Ана ки гирдо ба гирд мағзиша мечаспонем. мағзи мо калта буд, дута чӣ хеле ки дем ман дута брида будум, ҳавоёро часпондум, дароз кардум ана. Метавонем бо бориктар кунем. Ман ҳозир ажа 4 сантиметр мондагӣ, метавонем 3 сантиметр кадоми мисол мағзиш бориктар хоҳад, бо бориктарак бимонем. Ай боло 1 сантиметр зиёдтӣ мемонем, барое ки баъд гирдо ба гирд анамун ҷое ки мондагитон қати соединият мекунем, ба бо дальше мисол ура мечаспонем, ба гирдо ба гирд медузем. ихе гирен агар духтаро киртаи детски духтану қин нестай. Ҳамин дута се тара пора карда як бора меркошон тайёре ку уҷа меркаи зиёдтӣ намегирем ё 10 бор хеста шишта намедузем. Як бора тайёр кунем, шинен духтан гирен. Ана ҷое ки ман гуфтам ку монда будем, ҳамҷора зиёдтӣ мондем, ана ки соединият мекунем, мечаспонемша.
тайёр шуд. Ана акнун мағзия рост мекунем. ай қафо диққат карда ай боло аз пеш манихе аз болои мағзӣ медузем, ай таги мағзӣ не лаби мағзӣ қатӣ медузем ки аз тарафи қафо материала бояд биқапа. Агар шумо камтар поёнтар дузен материала аз сини пушт намеқапа, мағзира намеқапа. ира аҳамият тием бо ман аз сини дирин ҳарҷо набридам, ира намебирем. Расечка мондагӣ нестам. Чӣ хел ки даҳани киртора гирдак мезанем вақте ки аптачка мемонем, баъд ҳарҷо мебирем то тарафи қафот ки то додем ба хушухо мера. Инда нестаю хеле. Ана духтагӣ тайёр шуд, витичкои поёншам духтам, утю кардам. Ана юбкара вақти часпондам камакакай ман ду барр зиёдӣ кард, набридам, барои ин қад витичкашо мемонам. Чӣ хел ки пешакҳо дамондам, пешаки пуштакдан ҳамихел витичка мемонам. Баъде ки витичка мондем, мечаспонем, юбкаша мечаспонем, оверлок мезанем, дарзе ки да пушта ҳавая ай болош як строчка мерем. баъде ки духте буд карде метонен аллакай дарзи баршам бичаспонен. Рости гапай ман камтар гуфтам ку калтагӣ кард, бо маҷбур шудам ки тагижда парпарак бичаспонам. хай парпарак часпонида духтаро ҳаматон медонем. Як хати рост оста оста ҷинҷа карда мечаспонем ки старайся кунем ки ҳамон риштае ки ҷинҷа кардем ҳавай не айуси бубурояд, не айси не бикана. хушру оҳиста оҳиста. Мана аҳамияти ман чӣ хеле каристам, чиликома хеле мемонам, ҳатман ҷинҷакора бо ду чилик меқапам, баъд медавонам складка, болои складка хов нарава. Безеб мебиёяд ҷинҷак. кадоме ки духтаро киртаи калон қиниш мекунад духтан, гирен духтаро киртакои детский духтана сар кунед, дастон мешина, шина мешава, уже аллакай равиши корра ҳамаш мефаҳмед. Барои ин аввал стараться кунед. Агар ки натонен духтан бисёр мисол фаҳмиш надора, ҳаста киртои кӯҳнае ки ай дузанда овардагини маъқул айтона уже мепартоен, ҳаваи дарз ба дарз канен метонен айрӯи ҳавай лекала гирен. Ҳастаи хелам. Ман пеш ҳамин хел мекардам. Фақат пеш прямои набуду, куртаҳои тоҷикӣ буд. Мекандем ҳавайёра, курто безеб мешудан. Уже вақти пӯшиданашон намешуд. Барои ин қа мо мегирифтем, мекандем, қолаб тайёр мекардам. Нигоҳ мекардам, ҳар дафъаи канданда нигоҳ мекардам ки ман чӣ хел кандам. Аҳамият медодам, мақсад баъд бо ҳамқи тарз бичаспонамшам. Ина духтаро вақте ки парпарака кардам, аҳамиятем оверлок задам, дарзора сини болоӣ медузам. Уқа бисёре дарз надошт, ҳамаш тайёр ки буд ядам дадохтамша. Просто ҳамаш мода кадра камакак тез кардестам. Агар ки ман кадра тез намекардам, ҳамагӣ ман киртара дар 45 минут духтам. Рости гап 45 минута агар ман бимонам, иҷа тамошобиншам намешава, гизала мешава ай тамошокунӣ. Барои ин қа ман бисёр ҷоша давонда шумода навор гирифтам ки камакак камтар шава. Шумо бинед ҳамин ҷои асосиш ҳамин гардан буд духтаро. ҳамин юбкаша фақат секунҷа ранги рӯймол пора мекунем, тамом. И корое ки ноша ки кардестам ҳардафина корай, таи кашбирӣ, остинбирӣ, ҳама инош дар куртои пештара ҳаст, ман нишон дода будам. детскийра ман мехоҳем мебарем, взрослам ман мехоҳем мебарем, ҷа ягон секреташ нест, ҷои махфиш нест, ҳамаш як хелай. Мақсад ҳамара ба як хел чашм нигоҳ мекунем. Бо ай детскийра дигар, ай калона дигар не духтаро. И тарафшам ҳамин хел китфша мемонем, зиёдтиша мебурорем. Таи каши мо 18 буд, зиёдтиша мебурорем. Калонакам биёяд, гӯдак да ҳеҷ кор намекунад духтаро. Бо аҷаб кори хубе калонак боша, дар танаш партофта места. Ҳамин духтари ман худаш нағз намебинад киртаи танга. Рости гап ман набинем кирта қариб чени манекенае. Хай худо ба шукр духтаракам калонакай дар танаш чен шид. Не ки хегирем ин размери манекен буд. Размери қариб 46 буд. 46-44.
духтари манда калон меистод. На нигоҳ кунед, камзулчаш, на вутичкош, ҳамаи ҳамёра ман ба шумо нишон додам духтаро.